Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 ба тариқи райпурсии умумии халқӣ қабул гардидааст. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 боб ва 100 модда иборат мебошад. Дар бобҳои Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон асосҳои сохтори конститутсионӣ, ҳуқуқ, озодӣ, вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд, ҳокимияти қонунбарор, иҷроия, суд, прокуратура ва тартиби тағйири конституция муайян ва нишон дода шудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон худро ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд, демократӣ, давлати иҷтимоӣ, давлати бевосита дунявӣ ва ягона эътироф кардааст. Агар ба Конститутсияи соли 1994 қабулкардаи ҷумҳурӣ назар афканем, бевосита бештар аҳамият дода мешавад ба ҳуқуқ, озодӣ ва вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд. боби дуюми Конститутсия маҳз ба ҳамин масъала бахшида шудааст. Агар ба моддаҳои боби мазкур назар афканем, дар боби мазкур 34 модда бахшида шудааст ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд. Нисбат ба дигар бобҳо нисбатан васеътар мебошад. аз 34 моддае ки дар боби мазкур пешбинӣ гардидааст, 24 моддаи он маҳз танҳо ҳуқуқҳо ба ҳисоб мераванд. 6 модда танҳо ин вазифаҳоро муайян карданд ки ин вазифаҳои муайян гардида низ ба таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон, ба таъмини амнияти давлату ҷамъият равона гардиданд. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон имконият фароҳам овард ки дар ҷумҳурӣ сулҳу субот барқарор шуда, волояти қонуну тартиботи ҳуқуқӣ пойдор ва барои рушди соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар шароити мусоид ба вуҷуд оварда шавад. дар Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд арзиши олӣ эътироф гардида, мақсаду вазифаҳо, асосҳои сохти давлатдорӣ, рамзҳои давлатӣ, ҳудуди кишвар, муносибат ба моликият, самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар нишон дода шудааст. баъди соҳибистиқлол гардидани Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ки қабул карда шуд, пеш аз ҳама Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ки то ба имрӯз дар даври соҳибистиқлолии Тоҷикистон ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мувофиқ будани моддаву бобҳои он имрӯз исбот гардид. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳомии ҳифзи ҳуқуқ ва шахсияти ҳар як бошандаи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ва имрӯз Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ ҳамчун яке аз конститутсияҳое ки ба фишангҳои умумии ҷаҳонӣ мувофиқ аст, эътироф гардидааст. ба Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 26 сентябри соли 1999 ва 22 июни соли 2003 ба тариқи райпурсии умумии халқӣ тағйироту иловаҳо ворид карда шудааст. ҷашн гирифтани ин санаи муҳим эҳтирому арҷгузорӣ ба сарқонуни сарнависсози давлат мебошад, ки барои рушду инкишофи кишвари маҳбубамон заминаи қавӣ гузошт. ба шарофати қабул гардидани ин санади муайянкунандаи имрӯзу фардои давлат ва ҷомеа, Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон бо ташаббусҳои созандаи худ дар ҳалли муаммову мушкилоти минтақавию ҷаҳонӣ саҳми арзанда мегузорад. сокинони кишвар ба арзишу меъёрҳои Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон арҷу эҳтиром мегузоранд ва дар асоси ин сарқонуни миллат дар роҳи ноил шудан ба ҳадафҳои давлати озоду соҳибистиқлол кору зиндагӣ мекунанд.